бахшида ба 28-мин солгарди рӯзи таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Коғи Дӯстии шаҳри Турсунзода маҷлиси тантанавӣ доир гардид. Нахуст раиси шаҳри Турсунзода ҳозиринро бо ин санаи бузург табрик гуфта қайд намуданд, ки вусъат додани раванди созандагиву ободкорӣ, таҳкими иқтидори иқтисодӣ ва мустаҳкам гардонии пояҳои давлатдории миллиамон ҳар яки моро ӯҳдадор месозад, ки вазифаи фарзандӣ, рисолати инсонӣ ва қарзи шаҳрвандии худро дар назди модар Ватан бо дасту дили пок, заҳмати содиқонаву софдилона адо намоем ва барои боз ҳам ободу зебо гардонидани ҳар як гӯшаи ватани маҳбубамон пайгирона саъю талош варзем. Афсарону сарбозони шуҷои ҷузу томҳои Қувваҳои Мусаллаҳӣ дар шаҳри Турсунзода буда, минбаъд низ рисолат ва ӯҳдадориҳои худро бо рафтору интизоми намунавӣ, садоқат ба савганди ҳарбӣ адо намуда, ҷашнҳои милливу тарихии дар пеш истодаро бо сарбаландиву дастовардҳои арзанда истиқбол мегиранд. Бояд гуфт, ки мардуми тоҷик барҳақ бо анъанаҳои пуршарафи артиши миллӣ ифтихор мекунанд, зеро артиши мо аз оғози таъсисёбиаш то имрӯз нақши кафили амнияти кишвар ва рукни муҳими давлатдорӣ будани худро сарбаландона адо менамояд. Дар баробари ин вазифаи муқаддаси ҳар яки мост, ки сулҳи пойдор, тамомияти арзии Тоҷикистони азиз ва ваҳдати миллии халқи шарафмандамонро чун гавҳараки чашм эҳтиёт намоем. Дар охир аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба сарбозону афсарони қисмҳои низомӣ дар шаҳри Турсунзода ҷойгир буда, баҳри хизматҳои шоёнашон бо сипоснома, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардониданд. аз ҷониби кормандони шуъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода як барномаи консертӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд.